ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 29 декабри соли 2025 навори автомобилҳо кардем баъди шумо. Мардуми азиз, дар навори имза чи аст? Opel Vectra B аст. Акнун бинед, Opel Vectra B. Toyota марка Zio аст. Мардуми азиз, Hyundai Elantra, Hyundai Sonata аст. мақсади гап бениҳоят автомобилҳои хуб ҳастанд дӯстон, ки имрӯз худтон шоҳид мешен ва мебинен. наворҳо зиндаанд дӯстон, аз аввал хоҳишмандам то охир тамошо кунед. меҳмонои азиз ва шахсоне ки дар канали мо нав омаданд, ҳатман обуна шен ва лайкора бизанед. бе ягон мамоният, бе ягон изо кашидан дӯстон, метавонед ки мошинҳои фурӯшии худтона дар WhatsApp мо равон кунед. тариқи реклама бардоро пешниҳодтон мекунем бар бинандагон. мегзарем ба эълони аввал. BMW 5 серияс аст, ки соли 1997 айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Истаравшан. светиш сияҳи бардоро, касе ки объёми калонтар ҳайка боша, объёми майда ҳай намекунад. хоб, мотор бошад дӯстон 2.5 аст. мотор 2.5 45000 сомонӣ нарх. газ ва бензин. ҳамин қадар ки бардоро, коробка бошад, механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бе ягон расход аст бардоро, мешини фақат ҳай мекунӣ. ҳуҷҷатҳо солона, яъне ки омода кардагаем бардор азиз, харидори реалӣ бошад, агар муомилаи хуб мекунем, мега аз ҳамин 24 соат 7 соат мақсад бекор мега, метавонед ки дар алоқа броян када. хуб дӯстон, BMW i-Svet сиёҳ солиш 97 45000 нарх, агар ки арзанда бошад, хоҳишмандам фикри ақидатонро дар комментар нависен. ва BMW ам ростигап хатиш бениҳоят мадамахулай. эълони дуюм мегзарем дӯстон. Opel Corsa дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ айни ҳол қарор дорад. солиш бошад 2007 аст. анам хеле видеонавори зинда бардоро, дар кадом тарафе чӣ намуди автомобиле бошад, метавонед ки бардоро камера кунед. ҳам дар аввал ва ҳам дар охир рақамаи мо ҳасте. мо дар хизмат шумо подписчикони муҳтарам. бе ягон изо кашидан марҳамат муроҷиат кунед. нарх бошад 40000 сомонӣ. бензини холӣ, мотор 1.2. бениҳоят камрасход аст бардоро. бубинед, 1.2 мотораш. Opel Corsa. механика аст коробкаш, рақамҳои TCL 21 933 4852. метавонед ки айни ҳол акада занг бизанед. рафта аз наздик мошина боз бубинед. як бародар ҷонои ман, подписчикони азиз, исӯсу важдини кунед. мошин ҳам бениҳоят чизи хуб аст. айни ҳол хонакишта истодай, баъзе аз бардоро яъне ки мошиншона мефурӯшанд, баъзеш арзон аст ва баъзеш нарх навоҳо гуногун. хулас дар кори айда ҳамин чиз бардоро. сеюм эълон мегзарем. BMW 5 серияс ки солиш 1997 аст. света бинем бардоро, ҳолат састайни корпуси мошина бинем. ана чӣ қадаре ки боз мақсад ҳамин мошина мефаҳмен бардоро, агар ҳамин чиз ба нархи худаш арзанда бошада, таби дили шумо бошад дӯстон, марҳамат. мотор 2.5 яъне 45000 сомонӣ нарх. дар ноҳияи Истаравшан яъне қарор дорад. бензини газ аст дӯстон. механика коробка, салона бинен чӣ хел тоза аст, озода аст бардоро. якта тонировка чек кунӣ, агар бениҳоят зебо мешавад. рақамҳои 3 то 1 70 71 81. марҳамат, ҳам WhatsApp ва ҳам дастиякада муроҷиат кунед. дар ҳолати хуб қарор дорад. расход надорад, ҳуҷҷатҳо солона ҳаста, реалния мақсад боз муомилада. чорум эълон мегзарем. подписчикои азиз, Toyota Corolla 2006 аст. бинен ака бардорои хуҷандӣ бор ки агар ахира мехадам ай хуҷанд як Corolla мехарам да. автомобил зебо, рақамҳоша бинем ба худтон. 58000 сомонӣ. я бача 2006 солай. коробкане ки механика аст. фаромӯш накунед. гази бензин, мотори 1.6. механика. ва рақамҳои 927 77 08 32. WhatsApp ва ҳам дастиякада муроҷиат кунед. мошин ҳолаташ бениҳоят хуб аст, мега хуби техника қарор дорад. мотори коробка сахт, зур. мошини чотка каге мисоз мошини штага бардоро. ягон ҷош мақсад задагии варид ҳатто надора. масъалаи маблағ шуд дӯстон, метавонед ки боз
акада занг бизанед, рафта аз назик бинед. Панҷумин эълон мегзарем. Любителои Corolla сиёҳ, чорни свет. Бувар ки агар шербача моторш 1.4 боира. Бинед, гази бензин 2007 аст, дар ҳисор аст айни ҳол. Светиш сиёҳ, як тонировкача мега автомобил ба тамом. 2007 дар ҳисор 75000 сомонӣ. Бензин ва газ 1.4 механика коробка. хуб, рақамҳои 075 32 44 55 WhatsApp дастияка муроҷиат кунед. Газ евро 4 зайга мақсад барои такси иҷозат ҳаста, яъне касе ки бага ман такси бизанам иштак меша бардоро харидори конкрет ин боша, агар бо арзон ва муомилаи хуб ҳам мекунем. мега бардоро салона бинен, зебогии мошина мен рости гап. хуб, шашм эълон мегзарем. Toyota Mark D бардоро. бача 97 солта ки метана 10500 сомонда ҳолати мошина саравар бибинем бардоро. ягон ҷои айб надорад. ана рафта аз наздик як важда никнен, як хайкнен, усто барен, мавлатон беҳуда сайр нашава. ма бардоро чизе боша набоша ҳақиқати габа гап мезанам. хоҳишмандам фикри ақидаи хитонам боз дар комментария нависен. чемаи каналое ки беманян, яъне ки гап зада наметавонам бардоро чим аймо обуна шидан метавонед ки ба канали мо обуна шед. 97 сол дар ваҳдат аст. нарха гуфтем 500 сомон кам 20000 сомонӣ. бензини холӣ, мотори 2.4 бардоро, яъне боша салон аст, кишода хишрозеб озода. коробка боз автомат аст, мотор 2.4. рақамҳои 975 56 2 то 18 метавонед ки шумо занг бизанед. ҳуҷҷатҳо пурра омодаанд. мега дига чӣ дар кор табардаҷон. мегзарем ба ҳафтумин эълон. Hyundai Elantra. Любителои Elantra агар ҳамиҷа бошен, ака хитом бибинен. автомат аст, коробка аст начала дар хуҷан айни ҳол ва солаш бошад 2018 ҳам аст. светиш сафед, агар тимнитиш кинем бо ниҳоят зебо мешавад. 75000 сомонӣ нарх, газ ва бензин аст, мотор бошад 2, коробка автомат. ва рақамҳои 927 88 80 83 WhatsApp ака ва ҳам дастиша мараванд муроҷиат кинем. ака ира чӣ бигем бардоро, и американка рости гап. мега ки нархи охир шайх ака шояд боз арзон бикуна. камоту мақсад корш ҳастай, аз ҳамин сабаб шояд ки арзон куна бардор ҷуно. хуб, техпаспорт дорад, масла намехӯра, ҳамаш хадавой боша 4 баллон 80% дорад. як гала хизмат кайга ҳам автомобил мақсад. хуб, харидорҳо любителои ҳамин автомобил метавонед ки барен аз наздик бибинед. боз як Hyundai Sonata дигар бардоро, солаш 2015 аст ки айни ҳол дар Хитой аст. 55000 сомонӣ то кулма. ана яъне ки то помир. ғайр аз бо растамошкаша бардоҷон худод мекуниш. ҳозир айни ҳол автомобил дар Хитой аст. дар числои 25, яъне ки то 25 доставкаш мерава. моҳлати расиданаш 25 январ. хуб, дар Хитой дӯстон 55000 сомонӣ ба ҳамин нархи ҳозира. бензин, мотор бошад 2 турбо, коробка автомат, механика ҳам мешавад. рақамҳои 918 12 0979 марҳамат акада занг бизанед. дар Хитой аст айни ҳол. дар Хитой қарор дорад, дар ҳолати бениҳоят аъло қарор дорад бардоро. хитон аллакай медонен. хуб, комплектатсия ҳамаш мақсад ништия кайгай. наҳам эълон мегзарем. подписчикони муҳтарам, Hyundai Avante. касе ки дӯст бидорад, дар комментария бардоро ягон галочка, ягон дилак бигзорен. аз шумо ягон чиз намеравад. 2009 дар Исфара ин ҳол қарор дорад. 76000 сомонӣ нарх. бензини холӣ, мотор 1.6, фаромӯш накунед. коробка бошад автоматика. ҳолати мошина бардоро хитон саравала як ба чашм нигоҳ када бинен ку куҷош дард дора куҷош не. баъд бардоро метавонед ки якада занг бизанед, рафта аз наздик шаб мошина бинина. агар арзанда бошад 2009 солаш хай қимате нест. бо мотори 1.6 камрасходи намуди автомобилҳо дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатҳо 100% омода, задагӣ надора. мега мотори коробка хадовии 100%, 4 баллони нав, салон бошад тоза. даҳумин эълон мегзарем. подписчикои азиз, любителои Hyundai Sonata. дар кони бодом аст айни ҳол. ака ҳолата бинен. мошинча боз тимнит ка гап ҳамею бардоро чақчақи ҳамя.
хундаи санъати 2006 дар Конибодон бо нархи 50,000 сомонӣ бача 50,000 сомонӣ мега дар ҳолати хуб қарор дорад, яъне ки аб мена интересоват мекунам. Ягон намуди мошиндорӣ алишия мешавам мақсад интерес ҳастай. Кадом намуди автомобила шумо дорем бародарҷонои ман? Як интересоват мекунам мега рақамҳои 078 47 0700 занг занед. гази холӣ, мотор дувчорай, як заводид мекунед 240 сум мепара, автомат аст коробкаш. 11 элон бародарҷоно Opel Vectra B қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Восе. Солаш 1997 мотор 1.616 фаромӯш накунед. ин намуд автомобил бардоро камтарак барои боркашира, яъне ки қулайтар мералтад. борза якамон ана бизнесмен боши агар бухуб такшир баша бахтад. гази евро 4 дорад. ду та рақам аст 931 16 2075 ё ин ки 918 16 2075. якум ги рақам 931 ба демгиш 918. боқӣ монда рақамҳо ба ҳамдигар баробар, яъне монанд. 4 баллонаш 50% мондаги, ҳуҷҷати мошин утилизатсия ҳаст, як моҳи дига документаш ҳаст мега. алиш намешавад, яъне маблағи нақд дар кор айни ҳол 27000 сомон нархи ҳамин кеса. Ак мегирен исуса плюс минус худаш система ялда. 12. Ассалому алайкум мардум, ҳама каса созен хубен. Мошина тамошо кунен. Просто мошин беҳади бад зури бад. Ами овардака ки наворишку подписчикода нишон те. Мошина номаш бачо Opel Astra, моторш 1.6 2.0, солаш 2010 сол. Навора тамошо кунед. Ман нишон то метам мошин кадом ҳолат чӣ хелай. Баъд ака хати занг зад чахчах кунед бачако. Аз мо навор кардан фақат. Ина қаду қоматш 15 рӯза танировка дора бачо. 10-15 рӯза танировка дора. Солаш 2010 1.6 2.0. ҳуҷҷат надора дӯстон. Утилизатсия дора. 4 та баллони пачка. Кондитсионер ях, печкаш хушрӯ кор мекунад, чотка фасон. қисми дохили машина нишонтон метамоз шумо дама. Хай дӯстон машина ами қамеша оқи. Машин как вагон, ами як дастай. Акай сабаби ки машини нав гирифтагай. Эра савдо мекунад, кадоми дар кор боша. Хай бачо азиз занг зад бигиренеш. Далши аз қисми дохили машин навор мекунам. Ами капота бардора кабине. навора сабр ка тамошо кунед бачо. Машина хитон баҳо битен. ира маслаш ака навай кунай чӣ хеле? Навалишка даги. Аккумулятор чи? Аккумулятор пачка. Хуб, тамом. Экатека 1.6 2.0. Хуб, иҷа балон машина. Пачка балон. Краска вообще-то бачако азиз трешина надора. Астраш харо кузов универсал. Багаж акой кунен. Нигоҳ кунед бачо багажа. Ами кадомет ки мегири фақат ами канали мо занг занед иншоалло арзонтон мекунам. Оштон шава кадомитон мегиред. Машин такси задаги нест. Вообще такси задаги нест, ина. Запаска ҳам. Дора запаска? Запаска, буксировка ҳам машина. Ина дӯстони азиз, ина марҳамат. Занг зад бигиренаш, ина. Эҷа балонаш, ина пачка. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Абшифко, ина. Ина дӯстони азиз. Ина. Салон кужа. Ҷашлата. Ина. Дӯстони азиз фақат сериозиётон занг занед. Бози ман нархша мегум дам мегирен шумо. Танировка 15 рӯза. Телевизор дора монитор ака? Монитор. Телевизор бошад. Телевизор калона? Телевизори калона. Телевизор. Телевизор. Кондитсионер ҳамаш. Тамом ака.
اینا نگاه کنید دوستان عزیز، یگان جای ترشنه نداره. Астрашхарои серьёзитон аз думи канали мо занг занам бигириниш. Ай пеш нишон ту майдарон шабо. Ина. Ина ми ҳолат, ина бачако. Бигириниш кадом метон. Серьёзни астрашхарен. Ина барои шофир бо хеле кам дасташа. Акай зиёди нара нархш чанд сомай? 84 میگم 84000 сомон. Арзон мешава бо? کمتر معامله دارد خاطر که حجتش بچیده ҳуҷҷат надоранд. Алиши вариант, علیشی وریانت кредит вариант. نه نه Нест. Рақамотона бигин ака. رقم 918 Хоб, 65 хоб, 80 хоб. 07 Нола. WhatsApp да пайваста? نه نه WhatsApp надорен? WhatsApp ندارم. Рақамҳои дастӣ бача азиз ина. Мошин, адрес ноҳияи Восе, деҳаи Ҷаврез. Ягон мошини фурӯшӣ боша бача азиз, дар WhatsApp мо роӣ кунед. Яки биёрен амҷа худо хоҳад навори фасонаш мекунем. Пешниҳоди харидорӣ мекунем. Зинда бошен. Лайкҳоро гузорам бача азиз.